дар даври даҳуми лигаи якуми тоҷикистон оид ба футбол дастаи Панҷшер дар майдони худ бо дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе рақобат намуд. Майдондори ин ду даста аз оғоз то ба анҷом ҷолибу хотирмон ва тезу тунд сурат гирифт. Дар дақиқаи 26-уми бозӣ рақами 13 Рустам Назаров аз ҳайати тими Панҷшер тури дарвозаи меҳмононро рахна сохт. Дар дақиқаи 37-ум капитани дастаи ҳулбук рақами 13 Аваз Хамчинов бо голи задаи соҳибони майдон ҷавоб гардонид. ҳамин тавр пайти аввали ин вохӯрӣ 1-1 хотима ёфт. дар дақиқаи 56-уми қисмати дуюм боз ҳам муаллифи голи аввал Рустам Назаров аз тими Панҷшер голи дуюми худро дохили дарвозаи ҳулбук намуд. бо гузаро шудани чанд дақиқаи дигар капитани дастаи Панҷшер рақами 18 Абдухалил Боронов имконияти ба амал омадаро самаранок истифода намуда бо задани голи сеюм даст ёфт. дар дақиқаи 77-ум бошад Аваз Хамчинов голи дуюми дастаашро ба нишон расонид. ҳамин тавр вохӯри дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва ҳулбуки ноҳияи Восе бо ҳисоби 3-2 ба поён расид. бозии имрӯза аз ҷониби ҳарду даста хело ҳам хуб гузашт ва мо мушоҳидат намудем ки ҳарду даста ба ин бозӣ хело хуб тайёрӣ дида буданд ва шоҳиди онам шумо ҳам будед ки бозӣ дар охирои лаҳзаҳои қисми дуюм чӣ қадр пуршиддат аз тарафи меҳмонон гузашта буд. дастаи мо имрӯз ба пирӯзӣ ба ғалаба аз сабаби он ки чизе ки мо дар танаффус ба бачаҳо супорида будем, нақшаҳое ки гузошта будем айро иҷро кардан, тоқат кардан ва онро бо сарбаландӣ гузарониданд. барои ин дастаи мо имрӯз ба пирӯзӣ ноил гашт. бозии мо хеле мушкил шуд. бо дастаи Панҷшер мушкилӣ хеле зиёд буд. хайр натавонистем. бозии оянда дар хона бо дастаи Исхати Хуҷанд аст. дастаи Исхат ҳам хеле дастаи хуб аст. аммо кӯшиш мекунем ки хатогие ки дар ин ҷо кардем, кӯшиш мекунем ки дар бозии хонагӣ ислоҳ кунем. вохӯрии дастаҳои Эсхата ва Саройкамар дар даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи якум дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд баргузор гардид ва бо пирӯзии соҳибони майдон футболбозони дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ба анҷом расид. дар дақиқаи 12-уми дидор бозингари рақами 8 дастаи Эсхата Рустам Сабуров ҳисобро кушод. 3 дақиқа баъди кушода шудани ҳисоб меҳмонон дар назди дарвозаи худ қоидаи бозиро вайрон карданд ва аз тарафи довари марказӣ зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин карда шуд. Мубинҷон Муминов бозингари рақами 40 дастаи Эсхата зарбаи ҷаримавиро бехатоб ба нишон расонид. дар дақиқаи 22-уми бозӣ ба Мубинҷон Муминов задани боз як голи дигар ба дарвозаи Саройкамар муяссар шуд. бозингари рақами 7 дастаи Саройкамар Акмалҷон Авезов дар дақиқаи 28-уми вохӯрӣ туби нахустини ҷавобиро вориди дарвозаи Эсхата кард. дар дақиқаи 34-уми вохӯрӣ бозингари рақами 9 Эсхата Боҳирҷон Сангинбоев ба дарвозаи Саройкамар ва дар дақиқаи 43-уми бозӣ футболбози рақами 9 дастаи Саройкамар Соҳибҷон Ваҳобов ба дарвозаи Эсхата яктои туп заданду қисми аввали дидор анҷом ёфт. 9 дақиқа баъди оғози қисми дуюми бозӣ муаллифи голи аввали Эсхата Рустам Сабуров туби панҷуми дастаашро вориди дарвозаи меҳмонон кард. ба Иброҳим Мухторзода бозингари рақами 14 дастаи Саройкамар дар дақиқаи 84-уми бозӣ задани туби сеюм ба дарвозаи соҳибони майдон муяссар шуд. муаллифи голҳои дуюму сеюми Эсхата Мубинҷон Муминов дар дақиқаи 4-уми ба вақти асосии бозӣ илова шуда туби охиринро ба ҳадаф расонид ва вохӯрии ин ду даста бо ҳисоби 6-3 ба фоидаи бозингарони дастаи Эсхата ба анҷом расид. дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи якум дастаи Барқчии шаҳри Ҳисорро дар майдони худ қабул намуд. бояд гуфт ки дастаи равшан ба ҳайси муддаӣ барои ғолибият дар ин бозӣ аз дақиқаҳои аввал пайваста дар хатти ҳуҷум қарор дошт ва 2 маротиба дарвозаи рақибро рахна намуд, вале бо сабаби дар ҳолати нобозӣ қарор доштани футболбозони соҳибони майдон голҳои ба самар расонида ба инобат гирифта нашуданд. ҳуҷумҳои пайвастаи дастаи равшан билохира дар дақиқаи 40-уми бозӣ самара дод ки баъди партофти туби кунҷӣ ҳамлавари бо маҳорати дастаи
дастаи равшан наврӯз рустамов бо голи задаи худ дастаи соҳибони майдонро ба пеш баровард. қисмати аввали бозии имрӯза бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид. дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад, боз ҳам наврӯз рустамов баъди иҷрои як ҳамла аз ҷониби ҳамдастагон дар дақиқаи 50 ба задани голи дуюм шарафёб гардид. дар идомаи бозӣ дастаи соҳибони майдон каме ақибнишинӣ карданд ки дар натиҷа баъди хато дар хатти ҳимояи дастаи равшан ҳамлавари барқчӣ Файздин Назаров голи якуми дастаи хешро дар бозии имрӯза ба дарвозаи Рустам Ризоев ворид намуд. бо гузаруш шудани ҳамагӣ 1 дақиқа саъитараш дар дақиқаи 51 бозӣ бо як партофти Наврӯз Рустамов ҳамлавари дигари дастаи равшан Зокир Абдулхайров тӯбро ба дарвозаи рақиб ворид кард ва ҳамин тариқ ҳисоби бозӣ 3-1 шуд. баъди ин гол дастаи барқчӣ якбора ба ҳамла гузаштанд ки аз як аксуламал истифода карда дастаи равшан бо кӯшиши Ҳасан Рустамов боз як голи дигар ба дарвозаи меҳмонон ворид намуд. 2 дақиқа пеш аз анҷоми вақти асосӣ ҳамлавари барқчӣ тафовути голҳои дастаи худро кам карда як гол ба нишон расонид. ҳамин тариқ бозии мазкур бо ҳисоби 4-2 бар нафъи дастаи равшан анҷом пазируфт ва ин даста тавонист ки таносуби 6 имтиёзро бар дастаи Эсхата ки дар зинаи дуюм ҷойгир аст барқарор карда бо касби 27 имтиёз садрнишини ҷадвали Лигаи Якум гардад. бозӣ барои мо хеле душвор буд ва мо имкониятҳои хуби худро аз даст додем. мутаассифона имкониятҳоро истифода набурдем. ҳаракат мекунем дар бозии оянда ғолибем.